Assalomu alaykum mardum, man Parviz az New York. 10 roz гузашт шумо аз ман хабар интизоред. Пеш аз хабара ба шумо расондан мехостам ба тамоми мусулмонони рӯи дунё Иди Саиди Фитр муборак бошад. Аз Худованд ҳама вақт дуо мекунам ки ҳама вақт сарбаланд, сиҳат ва саломат бошед. Акум мероем ба хабар. Вақти грин карта ман гирифтан, ман ният кардам ки ба ҳаҷ умра меравам. Якум сафари ман ба ҳаҷ умра мешавад. Ба рафиқонам аз Бухари тур муроҷиат кардам ва дидам ки онҳо премиум тур шудагиянд ки 19 апрел сар мешавад. Тақрибан 14 рӯз мегузарад. Аз ҳамон ҳисоб шумо метавонед аз тамоми аэропортҳои рӯи дунё чипта пайдо кунед ва парвоз кунед ба Макка ва Мадина. Кадометонед ки мехоҳед омада ибодат кунед, бо ҳамроҳии ҷойҳои тарихии Макка ва Мадинаро зиёрат кунем, аз хусус рафта ибодат кунем, муроҷиат кунед ба ширкати Бухари тур. Бисёр бачаҳои бабоварӣ, маълумотҳо дар зери навор ман мемонам. Рафта дар ҳамон ҷо во мехӯрем, якҷоя рафта ибодат мекунем иншоалло то боздид дар Макка ва Мадина. Салому алайкум аз Ню Йорк.